талаби бародарои безан. ушкмара эҷура маслиҳат метумтира хоҳи бойба чашидан бо ма Россия бира. Набудум як берӯзӣ, надоштам ризқи рӯзӣ, пеши кор буд сияҳ то рафтани Россия. илму амалам кардан, қариб касалам кардан, ахир рафтам раҳи дур, чашми душман шава кур. хуршидаи история, зиндагӣ дар Россия, росту дурӯға гуфтуме дили урӯса ёфтум. дар хонаи хазаин ҷои хоб шидай таин, спес марди корие нестай вақти сархорӣ. маошам $500, сефи пул дар таги сар, очама кардум хабар, соз куне хонаву дар. дар як сол одам шидум, аз кӯчаҳо ҷамъ шидум, аз ҷаври кори сахтае худранги вандам шидум. дар какнада арӯс ёфтум сарбанда, насибо шаме харме як тамошини лада. як рӯз кардум телефон, гуфтуме очаи ҷон, бо тоқа дилгир шидуме, яъне ма зангир шидум. гуфт мо тайёрем, ай ҳолат хабар дорем, ба духтари холатае насиб хостгорӣ мерем. яке кадом андеша, намегирум ахеша, оча бугӣ ай қишлоқе якта духтари пеша. арӯс ёфтан, хоки доллара бехтан, тӯй гузашт дар ресторан, ном ба номи Россиян. шукрбой ба чашидум, соҳиби да чашидум, баъди як сол ҷураҷоне отаи ба чашидум. хонаи обод, падару модарам шод, халқи тоҷик зинда бод, Россия поянда буд. шукронаи хонаи ободе, падару модарам шод, халқи тоҷик зинда бод.